ассалому алайкум аъзоини гурӯҳи ангурӯ ва буғ. ҳозир имрӯз 20 майи соли 2023 ва ман ба шумо ҳаракати тарбузҳои дар кадо пайвандшударо нишон медиҳам. вай дафъа нишон додагӣ будам, ҳоли дав напартофта ва ин аллакай дав партофта ва андакай мана бинед гулхона кардааст. як ваҷаҳ дав партофтааст ва гулхона кардааст. инаш ҳам як ваҷаҳ дав партофта аллакай гулхона кардааст. хай худо хоҳад мебинем чӣ хел мешавад. одамон ба ман савол метиҳанд ки ҳамин алаф барои чӣ дар кор? алаф барои намак қабидан дар кор. инҷа ман ҳар рӯз об дода наметавонам, барои намак қабидан дар кор. ҳоли ман як маротиба чобуқ мекунам, як паго дига бу алафро зиёд мекунам, то таги қуртақашро алаф баланд мекунам бо мақсади он ки нам истад дар ҳамин ҷо ва афзоишаш маро қонеъ карда истодааст. чунки ҳамин хел афзоиш равад, агар худо хоҳад 2 моҳ пас тарбуз мехӯрем насиб бошад. инаш каду ваяш нагирифт, пайвандаш нагирифт, каду калон шудааст. ина агар ина ҷиқидан гирифт, ина канда мепартем агар тарбузоро ҷиқида, барои ки вай бисёр беномуз калон мешавад. ва бинед ҷои гулаш ҳамиро ман мақсад дорам ки болои ҳамин сим бурорам, болои сими ангур бурорам. ҳамин давҳои тарбузро намедонам мешавад намешавад. мана боз дар ин ҷо ҳаст. инаш ҳам сар кардааст ба дав партофтан шурӯъ кардааст ва ин ҳояш ҳам нашъонамояш маро қонеъ мекунад. хай акун худо хоҳад бо 10 рӯз пас бо нишон метиҳам, мебинам, мегӯям ба шумо ки гул карду тарбуз баст ё набаст. мана иношам якта бо помидорам биромадааст пехшаш ба ин буд ба гунам ҳам тешинондан. ин тарбузҳои пайвандӣ ҳамдиёрони азиз, натиҷаашро ман ба шумо боз 10 рӯз пас нишон медиҳам. анин боғе ки аз нав боз аз қисми поёни замин зада баромад, боз мо пайванд карда истодем ва мана боз тарбузи навбатида омадем. инаш бо инашам ҳам хел шудааст, дав партофтааст. мана бинед инаш ҳоли кушодани, инашам кушодани. ин двоечникҳо фақат кора наметавонанд карда. хай ҳамина ҳозир ман худам мекушам ва худо ҳамин корро мефармонӣ. асло ягон коригар кора нағзи жур намекунад. ҳама қадар мефаҳмонӣ, чӣ гӯӣ намедонӣ. хай ҳамдиёрони азиз, нашъонамои тарбуз дар авҷ аст. мана ин пайвандҳои мо нагирифт, чунки ба гумонам ин хушк аст, ин сармозадагӣ барқ накарданд. хай ҳозир мо дар бораи тарбуз гап зада истодем. мана ин тарбузакҳои мо ҳозир ман мекушам ин клёнкаашро ки ҷиқида меравад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ин тарбузҳоро баъд аз 10 рӯз нишон медиҳам ба шумо. хушбахт бошед. анҷаш ба каду буромадастиес. каду пайванд ки аст, бо каду зада меборад, доим кадуро бо шикаста мепартоем. ана ҳамдиёрони азиз, ҳанам хел дар паноҳи худо бошед. натиҷаи ҳамиро ҳама каса мебинем. худо нигаҳбони шумо бошад.